муфтарии байналхалқӣ шурӯъ кардам. Салому алейкум, дӯстони азиз. Як бародармон дар шаҳри Ғарибӣ. Живущий в Екатеринбурге таджикский видеоблогер, называющий себя солнечным мальчиком, санбоем, стал очевидным. Бародармон Амонбек Неъматуллоев аз Тоҷикистон дар шаҳри Ғарибӣ, дар шаҳри Екатеринбург, дар дави олимпии шаҳри Екатеринбург иштирок кард, марафонда ҷойҳои намунаро мана ишғол кард. Чӣ ки шумо мебинед медалошам. Бародармон аз шаҳри Айни аст. Ҳамаи шуморо бародар шуморо хушомадед мегӯем ва ҳамаи шуморо Салом бошед. хушомадед мегӯем дар канали мо. Ин бегоҳӣ суҳбат бо ин бародар дар муддати 30 минут дар худи салони Самбои ТВ Екатеринбург мегузарад. Дар прямои эфир марҳамат дар омада иштирок кунед. Чӣ гуфтанем ба бародарон? Ман ба тамоми муҳоҷирони тоҷик, ба тамоми мардуми шарифи Тоҷикистон гуфтанӣ ҳастам ки ман ки 58 сол ҳастам, ҳам кор мекунам, ҳам пайваста дар мусобиқаҳои байналхалқӣ, яъне парчами Тоҷикистоно мебардорам. Имсол соли 2019 барои ман соли бобарор буд ва бобарор аст. Ман дар 3 мусобиқаҳои байналхалқӣ иштирок кардам ки аз қариб 19-20 давлатҳои дунё буданд. Соҳиби ҷойи беҳтарин шудам, соҳиби ҷойи 9-ум ва соҳиби ҷойҳои 7-ум ва соҳиби ҷойи 19-ум шудам. Саломат бошед бародари азиз, хушомад ба канали мо. Ҳамаи шумо интизор шавед бега суҳбат бо ин бародармон. Саломат бошед. аз шаҳри Айни, ноҳияи Айни. Саломат бошед.